инчунин фариза навиштааст ки духтарам имсол ба синфи якум бояд равад. Аз хурди меҳри хондан, аз ёд кардани шеър ва меҳр ба мактабу китобро дар дилаш ҷой кардам. Чун дар ин хусус зиёд бо ҳам суҳбат мекардему барои оянда нақша мекашидем. Аммо бароям нигаронкунанда ин аст ки дараҷаи худбаҳудиҳии фарзандам дар сатҳи лозима нест. яъне зуд рӯҳафтода мешавад, зуд ноумед мешавад ва ҳатто гиря низ мекунад. ин мушкилӣ аз хурдӣ ҷой дорад. ҳатто барои он ки духтарони ҳамсоя бо ӯ бозӣ намекунанд ва ба хонаашон меравад, ӯ зуд гиряро сар мекунад. хеле кӯшиш кардам, хислаташро тағйир дода натавонистам. ҳоло ба тавсияи раваншинос ниёз дорам. хоб барои инсони комил шудан, шахсияти комил шуданаш нақши муҳит хеле калон аст. яъне вақте ки кӯдак аз оила ба ҷамъият мебарад, ба муҳит мебарояд, баъд дар ҳамин ҷамъият, дар ҳамин муҳит пухта ба воя мерасад. муҳит тавре мекунад ки инсон он хислатҳое ки манфӣ буд, худаш ба таври автоматӣ хислатҳоашро муҳит ислоҳ мекунад. аз ҷумла шояд духтарчае ки дар бораш мо инҷа савол додам, баъд дар муҳите бошад ки ҳамеша худбаҳудӣ ва барои пас задан муҳит созгор шуда бошад. барои чи духтарча ҳоло синфи якум нарафтааст, аллакай дар вақт худбаҳудии паст аст. аз инҷо маълум мешавад ки дар оила ҳавасмандгардонӣ ба назар намерасад. волидайн аз камтарин дастоварди фарзандашон бояд хурсанд бошанд. бояд мо гуфтем ки ҳамеша кӯдака ҳавасманд кардан дар боғчаам, дар оилаам. масалан кӯдаконе ҳастанд ки худашон ниёз ба ҳавасмандкунӣ доранд. кӯдаконе ҳастанд ки онҳо ҳис мекунанд ки аз тарафи калонсолон ҳавасманд нашуда истоданд. ягон амала мекунанд, мегӯянд давида мебинам ина бини ман ина иҷро кардам, ман ина масалан бозичаи рӯи хона ман ҷамъ кардам, ман офаринам ва мутаассифона аз тарафи падару модар нақс карди тамом. не, дар ҳамин ҳолат волидайн, хешовандон, акаш, апаш, касе ки ҳаст бояд ҳатман кӯдака ҳавасманд кунад. офарин, ту метавонӣ, оҳ ту агар намебудӣ ман чӣ кор мекардам, ту ёрдамчи ман ҳастӣ. ҳамин ду мисра шеъра аз ёд кард, ҳатман ҳамаи хона бояд ҳавасманд кунад. яъне тамоми аҳли хона бояд кӯдака дастгирӣ кунад. ҳавасмандкунии психологӣ нисбат ба ҳавасмандкунии моддӣ дараҷааш хеле баландтар, таъсираш баландтар аст. ва албатта ман фикр мекунам вақте ки ин духтараки мо ба мактаб меравад, аз тарафи омӯзгорон ҳавасмандкунӣ зиёд мешавад ва дар вақт худбаҳудӣ боло равад, шояд ба тарзи дуруст ба роҳ монда шавад.